салом дӯстон ҳозирон ва меҳмонони олиқадр, қадами ҳар яки шуморо ба консерти навбатии Elegant Production хайрмарда мегӯем. бахшида ба ҷашни Наврӯз ва Соли ҷавонон Elegant Production тасмим гирифтааст ки баҳри ҳаводорони суруду таронаҳои дилангез ва мухлисони сарояндаҳои шинохтаи кишварамон барномаи консертии худро пешкаш намояд. бале тамоман пеш аз оғози консерт аввалан ҳамаи шуморо ба ҷашни Наврӯзи Оламафрӯз муборакбод мегӯем ва тамоно мекунем ки Наврӯзи имсола мисли ҳамасола ба хонадони ҳар яки шумо файзу баракатро арзонӣ дорад. воқеан Наврӯз айёми рӯстану шукуфтанҳо ва пур аз зебоиҳост. пас биёед Наврӯзро бо ҳама зебоиҳояш пешвоз мегирем. бош аз оне ки консертро оғоз кунем, ман мехоҳам ба якчанд нафар ончун сарпараст ки дар таҳияи чунин консерт саҳм гузоштан менавонем баён кунам. аз он ҷумла ба клуби иксо ки консерти мо маъз дар ҳаминҷо мегузарад ва ба ширкати Дабур инчунин ба студияи Симо барои таҳияи чунин ҳамкориҳо дар таҳияи чунин консерт изҳори сипосу миннатдорӣ менамоем. акнун бо табъи болида ва чеҳраҳои кушода консерти имрӯзаро оғоз мекунем. марҳамат, ҷашни Наврӯз муборак.